дар вилояти Соғд аз рӯзи варзишгарон таҷлил намуданд. Дар даромадгоҳи Кохи Рӯдакии шаҳри Хуҷанд варзишгарон ҳунару истеъдоди худро назди меҳмонон нишон доданд. Онҳо аз рӯи навъу намуди варзиш малакаи худро ба раиси вилояти Соғд Раҷаббой Аҳмадзода пешниҳод намуданд, ки он барои нигоҳ доштани тарзи ҳаёти солим пешбинӣ карда мешавад. Чорабинӣ бахшида ба рӯзи варзишгарон дар толори Кохи Рӯдакии шаҳри Хуҷанд бо иштироки раиси вилояти Соғд Раҷаббой Аҳмадзода ва варзишгарони номии вилоят баргузор гардид. Salamat başla. Burak başla. Tamam. раиси вилояти Соғд Раҷаббой Аҳмадзода варзишгарони вилоятро бо иди касбияшон таҳният гуфт. Вай таъкид намуд, ки барои рушди соҳаи мазкур мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилояти Соғд беш аз 500 000 сомонӣ маблағ ҷудо намудааст, то намуду навъҳои варзиш дар вилояти Соғд рушд намояду шумораи гирандагони медали тилло дар сатҳи байналмилалӣ бештар гардад ва шароити мусоид барои машқу тамрини онҳо фароҳам оварда шавад. ҷалби аҳолии кишвар хоса ҷавонон ба тарбияи ҷисмонӣ ва варзиш яке аз самтҳои афзалиятноки фаъолияти мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят ба шумор рафта. таваҷҷӯҳ ба мустаҳкам намудани баъзи моддии техникӣ, тарзи ҳаёти солим ва тарзи васеъи он байни ҷомеа то рафт афзуда истодааст. боиси хурсандист, ки сокинони вилояти Соғд, хоса намояндагони қишри ояндасози кишвар ҷавонон варзишро гарави саломатӣ донистанд. ҷиҳати пешбурди тарзи ҳаёти солим кӯшиши зиёд ба харҷ медиҳанд. воқеан муносибати ҷомеа ба варзиш ва тарбияи ҷисмонӣ беҳтар шуда, иштироки фаъолонаи сокинони шаҳру навоҳии вилояти Соғд дар чорабиниҳои варзишӣ аз мавқеи ояндабинии мардум ва ҷонибдории онҳо аз тарзи ҳаёти солим дарак медиҳад. раиси вилояти Соғд Раҷаббой Аҳмадзода таъкид намуд, ки имрӯз дар сатҳи вилоят 2745 иншооти варзишӣ мавҷуд мебошад, ки аз ин 48 варзишгоҳ, 1893 майдончаи варзишӣ, 602 толорҳои варзишӣ, 37 ҳавзҳои шиноварӣ ва 165 маҷмаъаҳо иншооти махсуси варзишӣ аз қабили тир, боулинг, фитнес ва клубҳои ихтиёрӣ амал мекунад, ки дар он сокинон бемамоният имконияти ба варзиш машғул шуданро доранд, таъкид намуд раиси вилоят. ҳамчунин давоми 6 моҳи аввали соли 2021 дар шаҳру ноҳияҳои вилояти Соғд 22 иншооти варзишӣ, 15 майдончаи варзишӣ, 2 толор ва 1 маҷмаи варзишӣ аз ҳисоби бюджети маҳаллӣ ва соҳибкорон ба маблағи 6 миллиону 360 000 сомонӣ мавриди истифода қарор гирифтааст. бахшида ба 30-солагии истиқлолии давлатии ҷумҳурии Тоҷикистон дар қаламдони вилоят 269 иншооти варзишӣ, аз ҷумла 216 майдончаи варзишӣ, 48 толори варзишӣ, 3 ҳавзи шиноварӣ ва 2 маҷмаи варзишӣ ба маблағи зиёда аз 80 миллион сомонӣ, ки аз он 25 миллион сомонӣ 674,512 сомонӣ аз ҳисоби бюджети маҳаллӣ ва зиёда аз 62 миллион сомонӣ аз ҳисоби сарчашмаҳои дигар бунёд ёфтанд, ки пешбурди фаъолияти варзишгарон, нигаҳдории сиҳати умма ва беҳдошти зиндагии мардум ва хусус ҷавонон мусоидат мекунад. дар вилояти Соғд 44 мактабҳои варзишӣ амал мекунад, ки аз ин як ададаш мактаби маҳорати олии варзиши вилоят аст. дар ин мактабҳои варзишӣ 1267 гурӯҳҳо бо фарогирии 16198 машқварзони ҷавону наврас аз намудҳои олимпӣ ва 263 гурӯҳҳо аз намуди миллӣ бо фарогири 3295 варзишгарони наврасу ҷавон амал намуда, дар маҷмӯъ 19493 нафар наврасону ҷавонон, аз ҷумла 2444 нафар бонувон ҳамарӯза бо машқу тамрин фаро гирифта шудаанд. варзишгарон ва кули ҷавононро зарур аст, ки ҳамчун ворисони сазовори гузаштагони пурифтихор сифатҳои беҳтарини инсониро дар худ ташаккул дода ватандӯсту хештаншиносии ҳақиқӣ ва нисбати ҳар гуна хурофоту динӣ ва падидаҳои номатлуб оштинопазир бошанд. зеро варзиш барои насли ҷавонон ҳамчун мактаби муҳими ҷаҳонфаҳмию тарғиби арзишҳои олии инсонӣ хизмат мекунад.
варзишгарони вилояти Суғд дар 29 мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ дар ҳайати 1104 нафар варзишгар иштирок намуданд ва ба гирифтани 314 медали тилло, 216 медали нуқра ва 242 медали биринҷӣ мушарраф гардиданд. раиси вилояти Суғд Раҷаббой Аҳмадзода собиқадорони соҳа ва варзишгарони фаъолро дар рӯзи иди касбияшон бо тӯҳфаҳои мақомоти иҷроии ҳокимияти давлатии вилоят қадрдонӣ намуданд. сипас бахши фарҳангии чорабинӣ бо суруду таронаҳои сарояндагони номии вилояти Суғд идома кард. Зурши Мафнушкур ва Наимҷон Оюбов барои барномаи иттилооти хабар.